دست دادم چیزی که ریخت خدایا باشه марги нобаҳангоми сарояндаи маъруфи эстрадаи тоҷик Баҳром Ғафурӣ хонавода ва наздикону дӯстони ӯро дар ҳолати шокӣ қарор додааст. دیروز در بری من است باور ندارم شاو یک جا بده یک جا اومده گفت اکا جان مرا این بچه ها تکلیف کدستیان ما اکا جان گفت خواهی میرم خطی همین روان شما بچه میره گری روی ماشینه زویدید کنی روی خونه روید او کستون بروک فاسون پوشیدگی خوش رو خیست رفت نمیدونم چی گه بود تلفن و ساعتی پا میگی ساعت تلفن در عقیب ماشین ششتگی هم پشت کی سرش زدگی автомошинаи тамғаи Toyota Land Cruiser ки Баҳром Ғафурӣ дар дохили он қарор дошт, дар ана ҳамин ҷо ба садама дучор мешавад. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар медиҳад ки автомошина таҳти идораи Анварзода Ислом Қурбон муовини прокурори ноҳияи Фирдавсии пойтахт қарор дошт ва соати 4 субҳи 7 август яъне имрӯз бо автомошинаи тамғаи КамАЗ бармехӯрад. дар натиҷаи ҳодиса сароянда Баҳром Ғафурӣ ба ҳалокат мерасад ва Анварзода Ислом Қурбон бо як нафар мусофири дигар ки дар дохили автомошина қарор дошт бо ҷароҳатҳо ба беморхона интиқол дода мешаванд. ҷанозаи Баҳром Ғафуриро қабл аз зуҳри 7 август дар қабристони маҳаллаи Ҳазрати Мавлоно, маҳалле ки ӯ таваллуд шудааст, ба хок супурданд. маросими ҷанозаи ӯ бо ширкати садҳо тан аз дӯстону мухлисон ва пайвандонаш доир гардид. баҳромҷон дӯсти хонаводагӣ мо буданд, худо ҷойакашон ҷаннат бошад. ва хеле афсӯс мекунам ки имрӯз санъати эстрадаи тоҷик беҳтарин ҳунармандро аз даст дод ва ин ҳамдардӣ худоро ба аҳли пайвандонашон, хусусан ба модари меҳрубонашон ки вақти охир мариз буданд, ҳамдардӣ худоро мерасонам. ҳар нафари дар ҷаноза ширкат дошта дар бораи Баҳром суҳбат мекунад, аз ӯ ёд меоранд ва аз вохӯриву хотираҳояшон қисса мекунанд. бояд домод арӯса дигар ҳунарманд гусел мекард. ман аз Баҳром Ғафурӣ худам хоҳиш кардам ки биё якҷо мо шоҳарӯсро ба хонаи бахт бигуселем, гуселашон кунем. ҳамин тавр ҳам шуд. Баҳром Ғафурӣ гапи маро дар замин намонда, гуфтам боҷони дидодарҷон, домод арӯса ба хонаи бахт гусел кардем. баъд аз он бошад ҳамроҳи Далери Хайриддин, як ҳунарманди бисёр хубу дӯстдоштанӣ, мо аз Баҳром хоҳиш кардем ки биё имшом ҳамроҳи мо бош. суруд дар хуб нақшамон буд ки омода шавад, яке ҳам омода шудагӣ аз ман фикр мекунам дар студия бояд хонда бошад. ин рақси Бухоро ном дорад. Баҳром Ғафурӣ 29 феврали соли 1976 дар Душанбе ба дунё омадааст. аз ӯ 4 фарзанд боқӣ монд. نمازی شام غریبی رو به من کرد، دلم جولان زد و یادی وطن کرد. نمیدانم پدر کرد یا برادر، مرا گوشه نشینی هر وطن کرد.